Салом духтарам, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. ҷода духтарам, мо ланчбокс тайёр кардам барои кӯдаку барои мактаб. ҳавая хостум шумода нишон диям барои ки идеяша ва шумодам музир мактаб сар шудаги ҳама кӯдакошда ланчбокс тайёр мекунам. ҳам хел ҳар рӯз ҳар хел ланчбоксо тайёр карда, гоҳ сэндвич, гоҳ бутерброд карда катиш меву сабзавот мемонам. духтарчаи майдаки бутерброд намехӯра, барои ҳамо бояд йогурт, сабзавот, мева ҳам хеле чизо мемонам. Бутерброд намемонам, сэндвич намемонам, катишон ҳатман об мемонам. ҳам хел кӯдако гирифта мактаб меравам. духтарам ҳозиҷа скушонка тайёр мекунем. ҷода ман 1 литр ширда 200 грамм шакара ҳамроҳ карда камтар омехта мекунам. болои плитадан монда мемонам ки ҷӯша. барои ки скушонаи молоко тезтар тайёр шава, ҳамо зарфе ки скушонка карданин ҳамна калон мегирем ки бо хуш тез биромада тезтарак тайёр шава. камтар намак ҳамроҳ кардам. баъд барои вақте ки шир мепаза нареза, хел қошиқи чӯбӣ мемонем то ки шир нагреза. ман мондам вақте ки шири ма ҷӯшид, дидам ки нарехтак, баъд қошиқа гирифтам. ҳам хел алови миёнада мемонем ки ҷӯшидан гира кофта местем. духтаро ба дига нам хел каф кард, уже тез кофтан мегирем ки тагиш начаспа. қошиқа гирифта пушти қошиқда кати қошиқча мерезем. бинен вақте кам хел тез ҳамаш рехт, и ҳоли тайёр шудаги несте, бо мемонем камтари дигар ҷӯшидан гира. духтарона қариб ки тайёр шуд скушонка. нигоҳ кунед, вақте ки пушти қошиқда гирифтем оҳиста мереза. далолат мекунад ки скушонкаи мо тайёр шид. ҳозир сӯюқтара, вақте ки и бо хунук кишид, бо чӣ мешава? камтар ғафс мешава. як косаи дигарда мегирем, мемонем ки хунук шава. иҷода скушонка несте, барои ҳамин ман рецептча интернет дида тайёр кардам. беҳад бамаза шид. онак скушонка хунук шид, нигоҳ кунед, ғафс шид. як зарфи дигарда гирифта кришкаша пӯшида мемонем меиста. ман иншоаллоҳ ки скушонка крем мекунам. ҳозир ман як торт мекунам, шумода нишон медам. пергаменная бумага мегирем барои осонтар маслая даи распределит кардан. иҷода 270 грамм сливочное масло дар кора, ин иҷои 250. бо иҷои 20 грамми дига мегирем, 270 грамм мешава. ҳам хел дар пергаменная бумага мемонем. торти наполеон тайёр карданем. духтаро беҳад нағз мебинмаи торта. ҳам хел сливочное масло дар пергамент монда. болоша пергамент кати маҳкам мекунему. баъд каталка кати 4 пинҷа карда ҳами чени ҳами пергамент распределит мекунем. ҳами сливочное масло и мемонем дар морозильник песта ях кардан гира. хел тайёр кардем, ака яхдонда мегузорем. иҷода ма хамир мекунам. 250 грамм орда гирифтем, 150 миллилитр обда ним қошиқча намак ҳамроҳ карда, намакова да орд мерезему хамир мешӯрем. духтаро аввал ба қошиқ мекунем, вақте ки сахт шид, баъд аз хамира мешӯрем. хамири мо бояд ки сахтак биёяд. духтаро хамири мулоим намебиёяд, хамир бояд сахтак омад. хел хамира ки шӯридем бо болои столда я 6-7 минути дигар хамира хел мехелем. хамир тайёр шид, ака кришкаша пӯшида мемонем меиста як ним соат. аз байни ним соат гузашт, духтаро хамира мо мегирем тунак мекунем. ҳамо маслае ки карда будем, ай ҳамо 2 баробар калонтарак тунак мекунем хамира. дар назар қиин метоба, лекин осонаи тайёр кардани и хамир. ҳатман духтаро карда бинен, беҳад бамаза мебиёяд тортмон. ки маслае дар байнаш монда хамир кати мепӯшонемша. мегузорем дар яхдон ним соат меиста. духтаро баъд аз ним соат хамира бо мегирем тунук мекунем. ҳамхали 3 бор мо хамира тунук мекунем ки ҳамо масла полностью хамирда дароя. фикр мекунем ки рӯзи дуроз тайёр кардан дар кораи и хамира ухе нестед. духтаро ҳами 3 минут 4 минутда ай бай ним соати ки гузашт 3 минут 4 минутда тунук карда бо ҳамхе конверт карда обратно холодильникда мемонем. ҳеҷ кори душвор нестед. духтаро
шумо метавонед ки дар ин муддат дигар корҳотона бинен ё ки просто дам гирен. вақте ки айбай ним соати гузашт бо мегирен хамира тинук кардан мегирен. ҳамихел ман хамира 3 бор тинук кардам. 3 бор ҳамхел орд пошида хамира тинук кардам. масла полностью дуромад дурини амин хамирда. хамира аз байни ду тақсим мекунем. нигоҳ кунем чӣ қабатии хушрӯ омад. уже и далолат аю метиҳад ки хамири мо варақини хушрӯ шуд. орд пошида мемонем, холодильникда меиста духтарон. агари хамири шумо доли дар кор набошад шумо метавонед дар морозилник 1-2 моҳ нигоҳ дорен шава. пеша истифода бурдан да яхдон мемонен, об мешава и истифодаш мебарен. ман ҳозир торт мекунам. ман ин хамира баъз волачованам хел тақсим мекунам. нигоҳ кунед чӣ хел варақини хушрӯай. ҳамаи ия тинук карда пухтан мегирам дар дараҷаи 220 градус аллакай духовка гармай. духовкаи гармда ҳамхел хамира тинук карда вилкакати тешик карда мемонем мепаза. ҳар яктаи ин дар муддати 4-5 дақиқагӣ мепаза. нигоҳ кунед чӣ хел коржош хушрӯ омадесан духтарон. варақини хушрӯ омадеса ҳамхел ҳамаша пухта тез пухта мегирем. ним соат нагузашта ҳамаи коржои мо тайёр мешавад духтаро. ҳамхел ина коржо ҳамаш тайёр шидан. аку моҳози иҷада ҳамуз ушонкаи тайёр кардагимон плюс 200 грамм сливочное масло, 4 қошуқ сметана ҳамроҳ мекунем. бо ма духтаро иҷада нутеллаям гирифтам барое ки бо мазаш ба мазатар шава гуфта 4 қошуқи дигар нутелла ҳамроҳ кардам. ҳамин хел коржа монда ай болош крем карда ҳамаша ҳамхел мечинем. корж крем то тамом шидани коржа. баъд ҳамун гирдоиш ки буридагӣ будем ҳамва крошка карда гирдошда болошда мепошем и ҳами торт монда вид метиҳем. торта ки тайёр кардаем духтаро холодильникда мемонем. минимум 4-5 соат бояд ки беста. чиқа бисёр беста ҳамон хел нағз питатса мекунам. ман полностью торта кардам, холодильникда мондум. ровно баъди 4 соат ман торта ай холодильник бировардам духтаро. ина торт тайёр шид. ман я холодильникда гузошта баъди 4 соат аллакай ман ина булак мекунам. нигоҳ кунен ҳозир чӣ хел булак мешавад духтаро. яке аз тортҳои дӯстдоштатарини ман ҳамин торти наполеонай. ҳатман духтаро тайёр карда бинен ба ҳамин рецепт. осонакай ҳам ба маза мешавад. қабатоша нигоҳ кунед духтаро чӣ хел қабатои варақини хушрӯ омад. духтаро торт беҳад бамаза буд. нутелла ҳамроҳ кардам. мазаи кремам хела бамаза шид. ҳатман тайёр карда бинен духтаро, пушаймон намешавем. ман онлайн як-ду чиз заказ кардагӣ будам аз Икеа. омадак ина ҳозир ё якати шавҳарам ҳардумон якҷоя сабират мекунем. уста чизои дар коримона гирифтесем. инем хеле полка катинаи камот сос кардаем. хай бо дига чизо будан. духтарам ҳози консулгарии худмон рафтесем барои документомон. айди шавҳарам шидагай ҳоли айму шидагӣ нестай. амдо мози рафтесем ман ҳама документҳо ки туғри шидан ҳама чӣ шидан ман ҳатман видео сёмка мекунам чӣ коро бояд кардан дар курай, чӣ хели документҳо бояд ҷамъ кардан дар курай. хатогиҳое ки мо кардем дар чӣ будан ҳамон хатогиҳоя накунен. полностью подробно видео иншолло ки сёмка мекунам ҳама документомон кишид ва шумода ҳамаша мефаҳмонам иншолло духтаро. комментариҳода бисёр саволо менависем духтаро нашотами дубай. иншолло ки ма ҳамаша вақте ки айсар гузарондем ҳама этапоша ҳамаша гузаштем баъд ман метавонам ки шумода видео сёмка карда ҳамаша подробно бифаҳмонам.